салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх TG. дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Манзилатон номератон кан? Номераи мо 0014953 Саид ному. Магазини 776. Бозори Кушониён. Сеюм блок, дуюм этаж. Рамати кама кан? Квадрати кафел 75. Барои бания. Бори гуҷо ё? Бори Эрон. Квадратиш 80 сум ака. 80 сум. Ваеш адил не? О, қошо адил не хатигу. Чанд ба чанд ам размер? 30 дар 60. Ҳамаш ҳамтара ам. О, ирам 30 дар 60 ака. Квадратиш 80 сум. 80 сум. Ки дельфин 30 дар 60 Эрон квадратиш 85 сум. Бори худамон. Азони худамон. иш ҳама кам нархе 30 дар 60 ҳамаш 85 сум ака. Боло ҳамаш 30 дар 60 аё. То хушна? О, иҷада ина ин амуди шакаҷон 30 дар 45. Ина меам? Нархш? Нархш 80 сум. 30 дар 45 Қазоқистона. Нархш? Иш 30 дар 60 Эрон нархш 85 сум. Иш 30 дар 45. нархиш 80 сум. Боло ҳамаш 80 сум ака. Фақат як охиронанги 70 сум. Ва сиёсафед. И 30 дар 45 Ӯзбекистон ака. 75 сум 70 сумони. Ин тараф 75 сумони сиёсафед. То дельфина. Дельфина мамона. О, дельфинам 75 сум 70 мешава. Ҳамин размери ис 20 дар 30 Ӯзбекистон ай 50 сум квадрат. 30 дар 45 Ӯзбекистон ака. Нархи 68 сум. Ана 30 дар 60 Эрони динамо. Ивора нархошун 80 сум квадрат. Квадрати пура. Охиронанги 30 дар 45 ака. размериш квадрат 70 сум. ик барои кухня 80 сум квадрат 30 дар 60 Эрон. иш 30 дар 50 Ӯзбекистон 75 сум. ишам 30 дар 50. болонгиш 30 дар 45 квадрати ҳардуш 75 сум. охиронанги 30 дар 45 75 сум. ина ёрам гам. Хола ё. ҳамаш хеле нархш. ҳамаш я нархе. ҳамаш я нархе? О, 50 да 50. нархошу 100 сомоне 90 сомони мешава. бо арзон мекунем. ами канали худат гап занан арзон мекунем. ана ё. ис 30 дар 90 дона қатия. дона 85 сум. ис 30 дар 30 қирғизан ё. Якома баян. О, 30 дар 30 қирғизан. нархошу 70 сум. Ушам. ҳамун нархе ака 30 дар 30 ҳамаш я нархе. Ин тараф пола? пол не ҳамин нархе. 30 дар 30 ан ё. ина 40 да 40 мон 80 сум. 40 да 40.
у тараф 60 дар 60 мешавад. Я 110 сомон сар мешаванд. То я 165 сомонро дорем. И 40 дар 40 я нархано 80 сомон. ин ламинато фирмаи Крона акаҷон, российский ламинат 87 сомон квадрати тоза. Бо арзон мешавад. Стандарт размер чамаҷа мешавад? 1.28 ба 19.2. Ёши талшинаи 0708 қатиян. Бо арзон мешавад. Ҳамаш российский ламинатан, фирмаи Крона. нархош 85 сомон, 87 сомон, 86 сомон. Вобаста ба талшинаш. ин кафели Дельфин акаҷон гул пулш дадрунш ҳамаи чи якҷоя 85 сомон. 30 дар 60 Эрон. ин кафели гули зардиш 80 сомон. ҳамаи чиш дадруншан. Боландиё акай се намуд ҳамаш 85 сомон. ин Ӯзбекистоне акаҷ 20 дарси 48. 20 дарси Ӯзбекистон. ҳай тараф ҳам дар Ӯзбекистон 48 сомон. Эрон 30 дар 60 Эрон. чанд нархаш? 80 сомон. Ивош Ӯзбекистон мешаванд 20 дарси 48 сомон иво. Болоангиҳо ҳам хела. Ам кухни 75 сомона ивош ҳамаш 48. Ина як та 30 дар 60 ай. Иш ҳам 80 сомон. Ча полош аст ай бак. 120 квадрати тоза метем. Ё чанд размер? Ин 30 дарси нархои 65 сом. Ин 30 дарси 65 сом. бура гирем ё ер гирем небинам. Нархои Плинтуса. Ин ҳамаш ҳар фирма. И Плинтус Ӯзбекистон ай яка. 8,5 сомон ака. 2,5 метраш, 2,5 метра я донаш. Баҷида бо дорем Лаймпласт российский. И фирма Лаймпласт российский Плинтуса. 10 сомон ай донаш. 2,5 метра. Баъд бо идеал дорем 11 сомон. Ушам российский. рафтем ака якум И фасад ниан иво ака. Барои берунан. Иво алибастр ка тайёр мешаванд. Тоҷикистони худмон истеҳсол мекунад. Квадратшон ай 35 сомон сар мешавад то 85 сомонара дорем. Ҳамин қатор ака то поёна то 65 сомонан о. Боло дарам дорам ака. ана ё уҷа акаҷон 48 сомон, 50 сомон, 55 сомон ҳар хел. Ранг када метем. Инаи болангиё акаҷон 60 сомон. Ҷа рангошунам ва нархдар ол бозӣ мекунам. ҳамаш я нарха? О, боло акаҷон то не, то инаи сета аввал я нархан. Бо идиташ я нарха, сета я нарх. чанд гуфти? То ивора 60 мешава ака. Ранг када метем. ана идита. Идита 65 сомон ака. Инаи намуди сета я хела иво акаҷон 70 сомон. Квадратчон. Ранг када метем. Ё соклан ака. Барои наружни мезани сокли деволда. Ҷа бо барои лестницарам дорем. Ё Но лестница даи дона хатияни лестницош. Я параш 15 сомон ай. Параш поёну боло. Ҷа сокло ар хелан. Сокла 35 сомон соклан сар мешавад. Сокл у сокли қабидаги такаҷон 55 сомон ай. 55 сомон. иш таъмиш? У тагиш акаҷон 63 сомон. албасра я ё? Не, семент. Ёш. Манзилатон номератон кан? Номераи мо 001 4 53 Саид номо. Магазини 776. бозори кӯшониён. Бозори Кӯшониён. Сеюм блок, дуюм этаж. раҳмати шумо кан. дӯстони азиз, раҳмат барои дастгиритон. нархҳои ягончи дар кор боша ба комментаре нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк. саломат бошед.